Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми Тоҷикистон, ба ҳама мардуми ғариб. Ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен, ҳама вақт дар бар монед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен, боваримон дорен. ай ҳаматон миннатдорум. Ростии видео дар масъалаи бародаре ки модарша ай даст дод, Дина партофта будем. Бисёриҳо дидам бигем. хоб баъдан бигем и бародар телефон кард. хатиш хеле ҳам суҳбат шидем ки баъдаи суҳбат кардани худам иншааллоҳ мемонам. хоб аввалан бигем мо бахшиш пурсидем барое ки дар вақташ ҷавоб надодем. ва нафарҳое ки телефон мекунед барои билет ҷавоб дода наметонем. метонед дар ватсап нависе. дар ҳолати срочни будан метонед ай аэропорт, ай авиакасса бошад наздикитонда, ё ки чӣ хеле ки медонед дар ютубам авиакассаҳо кам неста. метонед харидорӣ кунед. ва и бародарам ки бигем дар вақти эҳсосот буд, бахшиш пурсид, ҳамдигар фаҳмӣ кардем ки чиз беҳтарин ай. хоб барои и бародар як каме гуфтаниҳо дорам ки аллоҳ сабр бута ва дар ҳаққи модараш дуогӯ боше. фикр мекунам беҳтарин мешавад. ва бигем ин мавзӯъро ба ҳамаи видео тамом мекунем. хоб мемонам як каме гуфтагӣ шава. баъдан и бародар хоҳиш кард ки видеое ки бигем Дина партофта будем бигирем аз ютуб. агар и видеоро партофта бошам, уро бигем гирифтагием. боқӣ паноҳи аллоҳ. худона эҳтиёт кунем. миннатдор марҳамат бошем. зиндагии ҷонбозӣ аз баҳри намурдан будааст. зин ҷаҳон бару ҷаҳон чизе набурдан будааст. ҳар чӣ дорад одамӣ аз молу амволи ҷаҳон, ҳар чӣ дорад одамӣ аз молу амволи ҷаҳон дар баҳори зиндагӣ аз даст додан будааст. водаи талхи аҷал аз дасти соқии аҷал бар сари чархи кабуд зеро шунидан будааст. зиндагӣ ҳар нафасе ҷоизаи нав дорад. нома аз дасти худо мегузарад. гирья макун. صحبت دوام نمیتیم. شیرین عبدالله جان خواهشای من فهمیدی. به فکرم دوستم من بچی گنده نیستم. هیوده بازم بخشش های شما. خب اکا جان نیستد فویزه ما هم بخشش میپرسیم. که میخوام همون ویدیو را او دلیت کنه التماس. مایلاش. خب اکا جان ما گرد بزنم بازی